дар толори муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 1 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров вохӯрии кормандони мақомоти суди ноҳия бо хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ доир гардид. дар вохӯрӣ зикр карда шуд, ки таҳия ва қабули қонунҳо ба мисоли Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, санадҳои зарурӣ дар соҳаи маориф аз қабили тадбирҳои ҳукумати кишвар ба хотири беҳтар намудани шароити зиндагии сокинони мамлакат, кам кардани хароҷоти иловагӣ, пешгирӣ аз ҷинояткорӣ, таваҷҷӯҳ ба таълиму тарбия ва дар маҷмӯъ ба хотири зиндагии босаодати сокинони мамлакат равона карда шудааст. роҳбарият ва кормандони мақомоти суди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нахуст вобаста ба татбиқи амалии қонунҳои болозикр, пешгирӣ аз таҳдиду хатарҳои замони муосир ва босаводу бомаърифат ба камол расидани насли наврас, ки дар меҳвари сиёсати ҳукумати кишвар қарор дорад, ибрози назар намуданд. тавре таъкид гардид, таҳдиди хатарҳои замони муосир имрӯз ба яке аз масъалаҳои ҳалталаб табдил ёфтааст ва ҷиҳати пешгирӣ аз ҳар гуна таҳдидҳои хатарзо бояд тамоми қишрҳои ҷомеа фаъол бошанд ва пайваста баҳри тарбияи насли ояндасози миллат, яъне ҷавонон, масъулияти ҷиддӣ эҳсос намоянд. дар ин самт истифодаи ба мавриди телефонҳои мобилӣ мувофиқи мақсад дониста шуд. дар баробари ин, дар вохӯрӣ зикр ёфт, ки тарбияи насли худогоҳу хештаншинос, забондону ҳунарманд ва донишманду бомаърифат вазифаи омӯзгорон, падару модарон ва аҳли ҷомеа мебошад. аз хонандагони муассисаҳои таълимӣ даъват ба амал оварда шуд, ки вақти пурқимати худро самаранок истифода бурда, пайваста ба омӯзиш машғул бошанд. зеро ба таъкиди кормандони мақомоти суд, аксар ҳолатҳои қонунвайронкунӣ ва ҷинояткориро нафарони аз саводу маърифат дур содир мекунанд, ки оқибати бади амалҳои ношоистаи онҳо ба аҳли пайвандонашон ва ҷомеа таъсири манфӣ мерасонад. пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромаду суханронӣ ва вохӯрӣ бо қишрҳои гуногуни ҷомеа аз сокинон пеш аз ҳама насли ҷавони мамлакат даъват ба амал меоваранд, ки бояд онҳо аз илмҳои замони муосир бархурдор бошанд, замонҳои хориҷиро донанд ва техникаву технологияи пешрафтаро аз худ намоянд. дар акси ҳол, ҷавони имрӯза наметавонад ҳамқадами замон бошад. дар анҷоми вохӯрӣ аз иштирокчиён даъват ба амал оварда шуд, ки бояд онҳо ба қадри сулҳу субот, оромиву осудагӣ ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ бирасанд ва онро чун гавҳараки чашм ҳифз намоянд.